шаҳрдори душанбе тартиби нави истифодаи вайфайро дар пойтахт тасдиқ кардааст ки назорат аз болои истифодаи интернети бесим дар ҷойҳои ҷамъиятиро бештар мекунад. Тартиби барои мондани кори вайфай дар душанбе рӯзи 15 ноябр аз сӯи Рустами Эмомалӣ қабул шуда танҳо оғози ҳафтаи равон расман эълон гардид. Мақомот мегӯянд ҳадафашон пешгирӣ аз сӯи истифодаи интернети ройгон дар пойтахт мебошад. То имрӯз бархе аз боғҳои Душанбе, меҳмонхона ва осоишгоҳҳо ва фурудгоҳи пойтахт барои муштариёни худ интернети ройгони бесим пешниҳод мекунанд. Баъзе аз шаҳрвандон ба ҳамкорони мо гуфтанд ки назорат аз болои вайфайро қабул надоранд. Агар мисол назорат боша мо истифода намебарем. Барои чӣ? Хеле сирҳои шахсӣ мешавад. Дар як сол ҳама шахс сир дорад. Аввал хабардор мешаванд. Зимнан дар ин рӯзҳо Эрон интернет надорад. Фиристодаи хоси Амрико дар умури Эрон гуфт ки Вашингтон талош мекунад ин мушкили мардумро ҳал намояд. Брайан Хук дирӯз дар суҳбат бо радиои Фардо чунин гуфт. мо шоҳиди дурӯягии режими Эрон ҳастем. ман ба шумо як мисол меорам. онҳо дар Эрон интернетро манъ карданд. дар айни замон раҳбари рӯҳонӣ, президент ва вазири корҳои хориҷӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ва интернет паёмҳои худро пахш мекунанд. аммо онҳо намехоҳанд мардуми Эрон огоҳ шаванд ки чӣ гуна онҳо эътирозгаронро мекушанд, таъқиб мекунанд ва имкон намедиҳанд ки зиндагии беҳтар дошта бошанд. мардуми Эрон медонанд ки ин як режими мунофиқ ҳастанд. ин як мафияи фасоди динӣ аст ки тӯли 10 солаҳо дороии мардуми Эронро медӯзад. дастрасӣ ба интернет дар Эрон як рӯз баъд аз оғози эътирозҳои густурда қатъ шуд. Якбора баланд рафтани нархи бензин ва меъёргузорӣ шудани он мардуми норозиро ба хиёбонҳои даҳҳо шаҳру ноҳияҳои Эрон баровард. бархе аз видеоҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуданд нишон медиҳанд ки қувваҳои ҳукуматӣ ба эътирозгарон тирхолӣ мекунанд. тибқи иттилои расмӣ дар пайи эътирозҳои се рӯзи ахир 6 нафар ва бино ба иттилои манбаъҳои мустақил беш аз 40 нафар кушта шуданд.